ҳама сол дар бозори смартфонҳо ягон намуди суперфлагман ҳатман пайдо мешавад. шумо бошед фикр мекунед, ки бо телефони кӯҳнатон чӣ кор мекунед. агар фикртон фурӯхтан бошад, саросема нашавед. пеш аз фурӯхтани смартфон бояд ҳатман амалҳои заруриро ба ҷо оваред, баҳри албатта бехатарии худатон. амали 1. ҳамаи дастгоҳҳои пайвастшударо кӯр кунед. яке аз функсияҳои қулаи смартфон он аст, ки ба вай бисёр дастгоҳи беноқил пайваст кардан мумкин аст. паёмаку занкҳоро метавонед тариқи соат ҷавоб диҳед. маълумотҳоро бошад ба компютер ҷур намоед. ана ин таҷҳизотҳоро аз смартфон берун кунед, то каси бегона ба он роҳ наёбад. амали 2. нусхаи захиравӣ ё хуб маълумотҳоро бекап кунед. ҳоло сброс надиҳед, ҳамааш дар вақташ мешавад. охир шумо маълумоти лозимаро аз даст додан намехоҳед ку. кнопкаи стандартӣ кор накарданаш мумкин. онро метавонед дастӣ созед. ин душвор нест. аз сурат, мусиқӣ, видео оғоз кунед. инчунин аз облака ё худ замимаҳои абрӣ истифода кунед. агар маълумотҳои лозима бисёр бошад, метавонед ба компютер ҳамаашро парт доед ё тариқи кабел. баъдан метавонед онҳоро аз смартфон гум кунед. амали 3. нусхаи захиравии учётни записҳоро албатта созед. дорандагони iPhone шумо ду роҳ доред: бо ёри iTunes ё iCloud. дар ҳар ду роҳ шумо бояд смартфонро ба компютер пайваст кунеду онро интихоб кунед. ба абзор резервни копӣ создад копию пахш кунед. ҳеҷ вақт контактҳоро дастӣ кӯр накунед. ин вақт аз учётни запис низ кӯр шуданаш мумкин. дорандагони Android бошанд, резервни копияро дар настройка меёбанд. дар идома аккаунтро интихоб мекунед, мисол аккаунти Google, ва копия тариқи интернет идома меёбад. амали 4. замима приложенияҳоро дастӣ кӯр кунед. баъди сброс баъзе маълумотҳои барномаҳо дар хотири смартфон монданаш мумкин. онҷо маълумот дар бораи шумо ё паролҳоятон буданаш мумкин. аз ин сабаб замимаҳоро дастӣ гум мекунед. амали 5. ҳамаи замимаҳои зидди дуздиро манъ кунед. онҳо метавонанд ба шумо ёрӣ диҳанд, агар телефонатонро дуздиданд. агар дастӣ худатон ҳам маълумотро гум кунед, барои фурӯш онҳо лозим намешаванд, чунки каси телефони шуморо харида, минбаъд метавонад ба якчанд мушкилӣ дучор шавад. аз ин сабаб ин функсияро хомӯш кунед. амали 7. телефонро барои сброси заводской тайёр кунед. пеш аз ин корро кардан, боварӣ ҳосил кунед, ки тамоми маълумотатон, контакт, сурату видео ва дигарро копия кардед, чун дигар атмина карда намешавад. учётни записи Google-ро кӯр кунед. барои ин ба настройка аккаунт ва сервис дароед, Google-ро интихоб кунеду онро удалит кунед. инчунин барои iPhone. амали 8. сброс настройки. инак вақти хайр гуфтан ба дӯсти дерина расид. дар Android ба настройка восстановить и сброс дароед. барои iPhone настройка основные сбросро интихоб кунед. албатта чун вақти зиёд рафтанаш мумкин, пеш аз ин корро кардан батареяро ҳатман пурра кунед. ана тамом. телефони шумо ба фурӯш омода шуд. лайк монед ва ба дӯстон тавсия диҳед.